Салом, тамошобинони азиз! Имрӯз мо, як гурӯҳ бонувони Ютуб, тасмим гирифтем, ки ғизоҳои омодакардаи худро пешкаши шумо намоем. Марҳамат, бо мо бошед ва тамошо кунед. Аввалин шуда канали Три доченьки аз шаҳри Душанбе ба мо оталаи бо равғани зағир омода карданд ва ин як намуд зудхонаи беҳтарин аст, ки ба ҳамаи шумо мо низ тавсия медиҳем. Баъд аз он ман, канали Таҷмама Хосият аз шаҳри Душанбе, барои шумо кулчаҳои равғанини ширмол омода кардам, ки ҳатман писандатон меояд, ва ин ордро ман мепартоям ба шаҳри Санкт Петербург. Канали Лайф Мавзи Шукрани аз шаҳри Санкт Петербург, Мавзуна, ба мо имрӯз як намуд пироги хеле болаззат омода карданд. Мавзуна бо як маҳорати махсус ордро ба вилояти Суғди Ҷумҳурии Тоҷикистон мепартояд ва дарҳол Нилуфар ай канали Арзанда онро гирифта, барои мо самбусои беҳтарини болаззати равғанин омода месозаду ордро мепартояд ба шаҳри Твери Федератсияи Россия. Ва Рухшонабону аз канали Таҷикелин аз ин орд барои мо мантуҳои беҳтарини зебо печонидашуда тайёр кардааст, ки дар як лаҳза аз рӯи мизи мо, ба фикрам, нопадид мегарданд, ва ӯ ин ордро ба Олмон мефирсонад ва аз он ҷо канали Оилаи Тоҷик дар Олмон бо як маҳорати хоса дар як дақиқа Саодатбону булочкаҳои ширин ва хеле зебои олмониро омода сохт. Дар охир Мадина ва Аниса аз канали Дунёи Мадина ва Аниса, ки дар Олмон қарор доранд, як намуд ширинии хеле осон ва хушхӯрро пешкаши мо мегардонанд, ки шумо низ метавонед онро омода намоед. Ба ҳаматон ташаккур барои тамошо кардан. Ҳатман лайк ва комментария гузоред ва моро дастгирӣ намоед.